дуруд ба тамошобини азизи шабакаи Баҳористон. Барномаи навбатии ифтихорро аз шабакаи дӯстдоштаатон манзуратон мегардонем ва тамошобинони азиз чун ҳамешагӣ мо дар барномаи мазкур нафаронеро даъват мекунем ки воқеан боиси ифтихори падару модар, боиси ифтихори худ ва боиси ифтихори Тоҷикистони азизамон ҳастанд. Имрӯз як навраси хеле ҳам муваффақро даъват намудем ва боварии комил дорем ки суҳбати мо ба шумо писанд меояд. қаҳрамони барномаи навбатии мо як навраси китобдӯстдор, китобхон ва ғолиби озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ дар соли 2019 Бинамини Илҳом. Хуш омадед ба барномаи мо Бинамин. Ташаккур. Бинамин, хуб, мо медонем ки шумо дар озмунҳои гуногун ширкат намудед. Бале. Шумо чӣ гуна ба китобро овардед? Вақте ки ман дар синфи сеюм мехондам, ман умуман китобҳои бадиӣ намехондам ва ман танҳо яъне шуғлам дарсхонӣ буд ва мактаб мерафтам ва аз мактаб меомадам. Вақте ки дар китобхонаи мо яъне корпуси навро кушоданд ва дар он яъне китобхона гуфтанд ва ман бошам ба китобхона рафтам. Муаллима ба мо мегуфтанд, яъне китобдор мегуфт ки агар хоҳед марҳамат китоб мегиреду ва боз хонда меоед ва ман боз дониш шуморо месанҷам, вале агар ки донишатон хеле зиёд бошад, ман шуморо ба ягон озмун даъват мекунам. Ҳикоят аз Бустони Саъдии Шерезӣ буд ки ман рафта аз рафи китобҳо онро дидам ва онро гирифтам. Дар муддати тахминан 3-4 рӯз ӯро аз бар намудам. Вақте ки дар синфи сеюм Бинямин таҳсил мекард ва бори нахуст ки ба китобхона омад, ӯ диққати ӯро бештар китобҳои калонҳаҷм ҷалб мекарданд ва баъдан ман ба ӯ тавсия додам ки агар ҳамчун иштирокчӣ дар озмун хуб мешуд ки аввалан аз осори адибони бачагона оғоз мекард ва баъдан оҳиста оҳиста метавонист ки баъд ба рӯ орад ба адибони муосир ва классик. Ва ӯ ҳам ин тавсияҳои маро ба инобат гирифта оғоз намудем аз ашъори адибони бачагона. Падаратон корманди қушунои сарҳадӣ яъне афсар аст ва албатта дар қисмҳои ҳарбӣ фаъолият мекунад. Модаратон хонашин ки мусоидат кард барои интихоби китоб, барои масалан аз худ намудани ин қадар ҳикояву қиссаву достонҳо? Вақте ки ман китоб мегирифтам, китоб мехондам, дар даври якуму дуюм он қадар падарам аҳамияте намедод ки чӣ озмун аст ва ба мақсадаш чист, барои чӣ рафтан. Ва дар даври шаҳрӣ баъдан мо фаҳмидем ки яъне озмуни фуруғи субҳи доноӣ яъне бо чӣ мақсад рафтан меравем. Ва вақте ки дидан шумо аз даври мактабиву аз даври шаҳрӣ гузаштед, баъд ба шумо диққати махсус равона карданд ва яъне бештар ба шумо бадан мусоидат намуданд барои иштирок. Саломат бошед. Мехостем бифаҳмем ки шумо дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ дар соли 2019 ширкат намудед. Чӣ гуна шумо ширкат намудед ва дар кадом номинатсия буд? Ки бештар то анҷоми озмун ки шуморо раҳнамоӣ кард? Вақте ки дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ иштирок мекардам, дар даври мактабӣ буд ки муаллимам ба ман даъват карда будам ва ман дар он ҷо ҷои якумро гирифтам. Ва вақте ки даври ноҳиявӣ шуд, дар он ман пеш аз ноҳиявӣ рафтам, ман бояд ба ман китобҳои зиёде дар кор буд ки ман бояд хонам. Ва ман достони Мирсаид Миршакарро ки гуфта буданд, ман бояд достонро аз бар намудам. Вақте ки дар даври шаҳрӣ буд, дар миёни ана ҳамин даври ноҳиявиву шаҳрӣ каме бистари беморхона будам вале ман дар он ҷоам китоб мехондаму, лекин тайёриям он қадар ҷиддӣ набуд. Вақте ки ман ба даври анаҳами шаҳрӣ иштирок намудам, сазовори ҷои чорум гардидам ва агар сазовори ҷои ҳам нагардида бошам, лекин ман ба он ҷо рохат гирифта будам. Мақсад гузоштам ки ман бояд тавонам ба ин озмун сазовори ҷой мешавам ва ман тайёрии ҷиддӣ дидем ва мо ба озмун рафта сазовори ҷои сеюм гардидем. Беҳтарин. Бинандагони азиз, акнун як навореро аз иштироки қаҳрамони барномамон ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст дар соли 2019 ширкат намуданд, якҷоя тамошо мекунем ва дубора бармегардем бо суҳбатро идома медиҳем. Ба мо бошед. аз Аминҷон Шукӯҳӣ қиссаи об аз куҷо омад? Кани ба таври фишурда маълумот деҳ. дар моҳи июл дар моҳи асад як писараке ҳаст ки номиаш Асад аст ва он моҳи июл буд, хеле моҳи гарму тафсон буд. баъдан ӯ як дӯсте дошт, дӯсташ Самад ном дошт.
онҳо ҳардуяшон ба мактаб мераванду баъдан аз мактаб меоянд ки он вақт нисфирӯзӣ шудааст ва вақте ки моҳи асад аст хеле ҳаво гарму тавсон аст. ҳардуяшон фикр мекунанд ва мегӯянд ки биё рафта дар ягон ҷо обозӣ мекунем. майлаш мегӯяду ҳардуяшон майлаш мегӯяд ва дар фикрашон ана ҳамин фикре ки об аз куҷо меояд мегӯянду ҳардуяшон мераванд обро меёбанд аз дун биён. мехостем бифаҳмем ки шумо ғайр аз озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ боз дар кадом чорабиниҳо шумо ширкат кардед? озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ буд. Дар даври якум иштирок карда будам ва баъд аз он дар шабакаи Бористон дар беҳтар аз дӯст иштирок намуда будам. бале, яъне шумо ҳамзамон иштирокчии фаъоли барномаи беҳтар аз дӯст ҳастед. шумораи китобҳое ки қаҳрамони мо бигӯем аз худ карданд, мутолиа намуданд ва медонанд, аз ёд карданд ба 46 адад мерасад. камтар аз китобҳои мутолиа намудаи шумо ёдрас мешавем. хоб чӣ гуна ки мо медонем шумо аз сардафтари адабиёти муосири тоҷик устод Садриддин Айнӣ асари Мактаби кӯҳнаро мутолиа кардед. хоб бинамин ба андеша шумо Садриддин Айнӣ барои чи ҳамин Мактаби кӯҳнаро рӯи варақ овард ба фикри шумо? дар мактабашон ба мисли ки мактабое ки ҳозир ҳаст ин хел набуд. тирезаи онҳо як суроғие дошт ва мегӯяд ки ана ҳамон мактабашон ду дар дошт ки онҳо борҳо дар зимистон қариб ях карда буд ва он дарро низ намекушоданд. хуб шумо аз афсонаҳою ҳикояҳое ки аз худ мекунед чӣ илҳом мегиред? Масалан чиро мефаҳмед? вақте ки ман яъне ҳикоя ва афсонаҳоеро мехонам ва ман мефаҳмам ки кори бад кардан мумкин аст ё ки мумкин нест, ё ки кори хуб кардан хуб аст бояд кунед ё накунед, ҳам ки мазмунашонро яъне мақсадашро бояд фаҳмам. дар озмунҳое ки шумо ширкат мекунед ва дар чорабиниҳое ки албатта саҳми шумо дар он ҷо ҳаст, кӣ бештар ба шумо кӯмак мекунад? Падару модар, омӯзгорон, кӣ? бештар вақте ки яъне падарам сарҳарбон аст ва модарам хонашин аст, ман бошам дар назди муаллимам бисёр сабақ мегирам. гарчанде ором бошад, лекин ҳофизааш хеле мустаҳкам аст ва ӯ метавонад дар як хондан дар тӯли як дақиқа агар вай кунем ба вай гирем, вай метавонад тақрибан 70-80 калимаро дар як дақиқа хонад. аз ҳозир аллакай шумо касби худро интихоб кардед ё ин ки невли? касби ман ҳамин аст ки ман дар оянда бояд яъне духтур шавам, духтури дар соҳаи гастроэнтеролог. барои чӣ шумо духтур мешавед? яъне барои он ки вақте ки ман дар беморхона бистарӣ будам ва вақте ки чизе ки ман яъне китоб мехондаму мефаҳмидам, намехостам ки яъне дар беморхона бошам. ягон омӯзгор гуфт ки бенамин ба шумо офарин, шумо бачаи босавод? ягон нафар шуморо гуфт? бале ба ман аз мактабамон ва дар яъне ки хонаамон ки бисёр одамон аст, ҳар кас манро яъне мешиносад ва ман бо ман яъне меҳрубонӣ мекунам ва ман ҳам бо онҳо бачаи ором аст ва як хислатҳои хуби инсониро ӯ доро аст ва ҳамчун шогирд вай бениҳоят закӣ ва хушзейн мебошад. на ҳар хонандаи синну соли ӯ метавонад аз уҳдаи ин амал барояд. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки имсол низ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. миёни тамоми қишри ҷомеа албатта роҳандозӣ гардид ва шумо хуб медонед ва ҳамарӯза роликҳои махсус аз шабакаи мо ва аз дигар шабакаҳо ба самъатон мерасад ва бевосита имсол низ қаҳрамони барномаи мо мехоҳад ки дар ин озмун ширкат бикунад, аммо дар дигар номинатсия. хуб ва ҳоло мехоҳем аз забони худи қаҳрамон бифаҳмем ки шумо соли гузашта дар кадом номинатсия иштирок кардед ва имсол дар кадом номинатсия мехоҳед ки иштирок бикунед? вақте ки ман дар соли 2019 дар даври озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ аз номинатсияи хондан ва азир кардани осори бачагона иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гардидам ва имсол бошад мехоҳам ки ман дар ин озмун иштирок карда дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст мехоҳам ки яъне сазовори ҷои шавам ва ман аз рӯи номинатсияи осори адибони муосири тоҷик иштирок мекунед. барои иштирок дар ин озмун аллакай шумо аз даври мактабӣ роҳ ёфтед? бале. ва чӣ омодагӣ дида истодаед дар ин озмун? то ҳол 20 адад китобҳое хондам
و بسیارشان کتاب‌های حجم کلان، رمان است، پوست، قصه از شاعران نویسندگان معاصر. بهترین. شما یادداشت شدید که زیاده از 20 عدد کتاب رو علاقه از ادبیات معاصر مطالعه کردید و میتوانید نامگوی آنها رو پیشنهاد تماشابینان شبکه بهارستان نمایید. کدام کتاب هستند، از کی هستند؟ از فضل محمدی، سوز منور، جگه و استاقیل و یعنی استاگرش باشد که من آنها رو نیز خواندم و از باز از صدرالدین عینی باشد، اودینه، احمد دیوبند، از جلال کرامی رامانی یعنی دختری آتش رو و تا حال باشد در رامانی انا همین یعنی دویمش رو 12 دروازه بخارا می باشد آن را خوانده استادم و میخوام که آن را نیز مطالعه نمونه. از یعنی تاجیکستان اسم من از مومن قناعت و یعنی شماره هایشون زیاد است. بله. سلام باشید. غیر از مطالعه کتاب، مثلا غیر از اشتراک در آزمون ها، باز با چی توجه دارید؟ مثلا چیست اون اما شاید به اون چیز دیگر شما توجه دارید یا نه؟ من غیر از این کتاب های خوندم در خانه یعنی شامل بازی میکنم و یعنی وقتی که به درس میرم در تربیت جسمانی یعنی فوتبال میکنم. شغلای دوست داشته من همین است و در باز در مکتبمون مسابقه کتابخوانی میکنیم و باز یعنی شامل بازی میکنیم و مسابقه میکنیم که از آنجا کی جوگ میگیره. سلامت باشید. تماشابینان عزیز، این افتخارنامه‌هایی که در نزد ما می‌بینید، دیپلم افتخارنامه‌ها از موفقیت‌های قهرمانی برنامه ما شهادت می‌دهند و البته برای مثال دیپلم در نزد ما است امضای راهبری دولت از آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی در سال 2019. خب و در نامیناسیای از یاد کردن و خواندن اشعار بچگانه و افسانه‌های و روایت‌های خلقی تاجیک سزاوار جایزه سوم گردیدند و ما تبریک میگوییم البته. و این از فعال بودن اشتراکی قهرمانی ما در آزمون‌ها شهادت میدهد و امیدوار هستیم که من بعد که شما در این آزمون شرکت میکنید و حالا که از دوره مکتبی گذشتید سزاوار جای میگردید. ما با شما قرار میخواهیم بینمید و فکر میکنم که البته مقامی رو به دست میارید. با شما موفقیت. تماشابینان عزیز، زیادی از افتخارنامه‌های دیگر هستند و در نزد ما یک کتاب است که نام کتاب 20 قدمی سازنده و مؤلف این کتاب واسطه راهبر دولت پرزیدنت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان هستند و این نیز یک تحفه مخصوص است به بنیامین و میگفتید که این تحفه را شما چگونه به دست آوردید؟ این تحفه را من در دولت شهری وقتی که تیاری هم اونقدر جدی هم نبود و من اشتراک کردم سزاوار جای 4م گردیدم و من کتاب تحفه کردم. کی تحفه کرد این کتاب با شما؟ با من در آنجا اعضای حکمانان بودن و با من آنها با من تحفه کردن. بله واقعا میخواهیم بفهمیم که شما در آینده غیر از آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است باز در کدام آزمون ها میخواهید شرکت بکنید؟ یعنی وقتی که من در آزمون فروغ صبحی دانایی اشتراک نمودم و یعنی چندین آزمون های دیگر هست و وقتی که من آزمون ها رو یعنی طوری یعنی نظام نامه و آنها رو نفهمیدم که یعنی چه خیلی است آزمون و من باید چه خیلی اشتراک کنم چی کار کنم. برای نسبت آموزگاران چی گفتنی هستید؟ با شما چگونه مناسبت میکنن آموزگاران، پدر مادر؟ آموزگاران و پدر مادر با من با نسبت من یعنی خوش معامله میکنم و من یعنی بسیارتر کتاب میخونم در کتابخانه‌مون با معلم کتاب دارم. یعنی زیاد کتاب مطالعه میکنید. البته اون چیزی رو که نمیفهمید از آموزگاران میپرسید. بله. خب و این لحظه شما امکان دارید سلام و پیغام خود رو به آموزگارانتون و به پدر و مادر برسونید. مرحمت. من میندارم از پدر و مادرمون و از پیشوای ملت معظم ملت و از همین وقتی که من رو با من میگفتن که کتاب خون، درس خون و از خودی هم با من یعنی چی خواهشی که داشتم خواهشای من رو یعنی اجرا میکردن و چیزی که میگفتم با من میگفتن و تا حال باشد باید من نیز یعنی سخنان و گفته های آنها رو نیز اجرا کنم. بله من برای شما در آینده موفقیت رو آرزومندم و امیدوار هستم که در اشتراکتون در آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است در سال 2020 نیز در نامیناسی که شما انتخاب میکنید غالبیت رو به دست میارید. با شما موفقیت و
ба ҳамсолонатон ба нафароне ки мо шуморо тамошо намуда истодан чӣ гуфтанӣ ҳастед ба нафароне ки ҳамсини соли худи шумо ҳастанд? гуфтани ҳастам ки ба ин озмун ва ба чандин озмунҳое ки пешвои миллат ин озмунҳоро яъне тайёр карданд ва мехоҳам ки дар озмунҳо ширкат варзида сазовори ҷой гарданд ва бо онҳо яъне барои онҳо ман тавсия медиҳам ки шояд ба ҳамин озмунҳое ки ман меравам як бор рафта бинанд ва то даври якумашро агар иштирок кунанд ва ба тавсияи ман онҳоро меписандам. бузургон гуфтанд ки оне ки ба китоб сархам мекунад сарбаланд мешавад ва гумон мекунанд ки маҳз китоб тавонист ки имрӯз аллакай ӯро сарбаланд созад дар тамоми ҷумҳури ҳамин озмун боис шуду ӯ аллакай маъруф гардид ва албатта барои шогирди азиз ва маҳбуби худ орзуи онро дорам ки бигзор он орзуҳое ки ӯ дар дили кӯчаки худ мепарварад бигзор ба орзуҳо мақсади худ бирасад. бинандагони азиз, инҷо барномаи навбатии мо ба анҷом мерасад ва боварии комил дорем ки аз барномаи мо тавонистед ба худ чизе бигиред ва умедвор ҳастам нафароне ки дар олимпиадаҳои сатҳи гуногун дар озмунҳо ширкат намуданд албатта метавонанд дар барномаи мо ҳамчун меҳмон ва ҳамчун як ҳамсуҳбати мо бошанд. мо мунтазири шумо ҳастем ва агар шумо ба дастовардҳои гуногун ноил гаштед, пас телефони мо 2219524 ва суроғаи мо кӯчаи Шеру 31 телевизиони Баҳористон. барномаи навбатии ифтихор буд. То барномаи баъдӣ тансиҳат ва хонобод бошед. хайр.